ширкати дорувори софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нес кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали ЮРИСТ. Видеои имрӯзаи мо мисли ҳар вақта боз ба саволҳои шумо ҷавоб гардонидан ва пеш аз комментарияҳоро хондан ба мисли ҳар вақта мо аввалан як хабар пешкаши шумо мегардонему, баъдан хондани комментарияҳоро шурӯъ мекунем. Хабари имрӯзаи мо оиди чияй? Оиди ҳамин ки чандин нафаро дар ҳамин мавридам савол метиҳанд. Яъне аз 21 сентябр Федератсияи РОССИЯ парвозҳои чартериро барҳам метиҳад ё ин ки не? Бародарони азиз, Федератсияи РОССИЯ бо тасмим гирифтаи худаш парвозҳои чартериша ғайр аз давлатҳои Осиёи марказӣ ба дигар давлатҳо барҳам дод. Яъне ки аллакай бекор кард, парвозҳои чартерниша Махкам кард. Аз ана ҳамин рӯз, аз рӯзи 20 ва чандин нафаро қайд кардагиянд ки аз 21 ҳамихе мешава ё ки чӣ хеле мешава. Бародарони азиз, як бор дига ба шумо хотиррасон мекунем ки ғайр аз давлатҳои Осиёи марказӣ ба дигар давлатҳо парвозҳои чартерниша Федератсияи РОССИЯ бекор кард. Яъне дар ин давлатҳо Точикистон низ дохил мешава. Ба Точикистон чӣ хеле ки рейсҳои чартерни меши то охири моҳа бекор нашидиянд. То рӯзи 30 сентябра анаму 70 рейсе ки муқаррар кардаги буданд ба анҷом мерасанд. Касе ки омадан мехоҳад ба ҳамин хотир ба сафоратхона ё коркунои консулгарии дигар шаҳрҳо муроҷиат кунанд ва дар парвозҳои чартерни ба ҷумҳурии Точикистон мебиёянд. Мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Ҷалилов нависай: кай ака раҳо кушода мешавад? Акаи сорбон точ наша гап занен. Точ наша бародари азиз, марам намедонам, шуморам намедонем, танҳо худованд худаш медонад. Руслан нависай: эй одам, Узбекистон чӣ дар кор границаш мода? Россия дар корай, не ки гизала кади ҳамин мардуми ғариба. Басш кун, ба худо безор кади ака. Бародари азиз, تو گفتید که ازبکستان چی در کار، لیکن غیر از شما که در فدراسیای روسیه قرار دارین، در جمهوری ازبکستان هم شهروندای تاجیک قرار دارن و ما فکر میکنم که یک خبر بهترین بهر تمام مردم تاجیک است، چون که سرحدها و پروازهای دائمی بین جمهوری ازبکستان و تاجیکستان گشوده میشود، به مثل پیشتر رفت و آمد کرده میشود، لیکن قانون و قاعده های بیماری را باید همه رعایت کنه. به همین خاطر ما خبرهای همه جا را به همو برادران میرسونیم که در هر کجای مردم تاجیک قرار دارن. مومینوف نویسه: السلام علیکم، گراجدانین تاجیکستان میتونه به ازبکستان پریده؟ البته میتونه، لیکن سر کرده از روز یکم. ما چخیلی که به شما فهماندیم از روز 1 اکتبر پروازها گشوده میشود تنها بین ازبکستان و تاجیکستان. ظریفوف نویسه: کشوده میشوند؟ نه، کدام وقت کشوده شد بعد بگو. برادر عزیز، غیر از ما این خیلی خبرها را چندین سایت ها و چندین شبکه های دیگر پیشکش میکنن. خواهش میکنم کمتر همی انرژی قهر غضبتون در دیگر جور هم صرف کنین، خوبتر میشود. چون که بعضی نفرها با میگن که ویدیو نک ما علاقه پیش از تی خبرها را دیدیم و با خبر شدیم. آفرین به شما برادرو، برای که شما فکر میکنم وقتی خالگیتون بسیارتره، روزی دراز در اینترنت میشینین، از همه چیزها با خبر میشین سری وقت. ما این ویدیوها را بهر همون برادرای میکنم که مثال و یا روزی دراز در کارن و بگه ای کار میآین، در همین کانال ما ابونه شدگین، ویدیوهای ما را تماشا میکنن. یعنی که از خبرها بخبرن، حالا درکدار شدگی نیستن که چی گپ شد امروز، چی قرار بود. ما بهر همون نفرای ویدیو را میکنم. به همین خاطر عذر اگر یگان گپی سخت گفته باشم برادر عزیز. بعد یک چیز دیگر خاطررسان کردنیم برادرها که در اینجا هستن نفرایی که ما را دستگیری میکنن، سخنای خوب مینویسن، یعنی که ما را تعریف میکنن. ما هزار رحمت گفتنیم به همه شما، خداوند همه شما را نگهبان باشه. لیکن عذر زیاد برادرها، ما کامنتری های شما را خوانده نمیتونم، چون که حاضر ما اگر او کامنتری هایی که شما ما را تعریف میکنین بخونم در ویدیو، مردم میگن که این سوالا را جواب نمیتیه و فقط خودش تعریف کردگی را میخوان
мутаассифона пешкаши мардум мекунад. Ба ҳамин хотир ман аз ҳамаи шумо миннатдорам, ҳар касе ки сухани нағз мезана, сухани хуб мега, вале дар иҷа муҳимтар ана ҳамин саволҳои мардуманд ки каме ҳам боша мо вақт ёфта ба саволҳои мардум ҷавоб гардонем. Шаҳбоз нависта: салом акаи Сорбон, акама 3 фарзанд дорам. Ман дар Москваям, занам алимент додакам. ҳозир бошам, ман мехоҳам ҷидо шавам. аз ЗАГС заминшон харидам барои ҷои зистшон. Ман метавонам як фарзандма қатъин бигирам? амира ҷавоб медодем. бародари азиз, мутаассифона дар ин ҳолат худат наметавонӣ фарзанд гирифта. Фарзандгирӣ роҳ дорад, яъне ки ҳолатҳое ҳастае ки модари ҳамун фарзанд дар суд худаш муроҷиат мекунад, ариза менависад ки ман модари ҳамин фарзанд ва розӣ ҳастам ки фарзанди ман дар тарбияи падараш калон шавад. Ба ин восита ту метавонӣ фарзанди худта гирифта. Ва боз як ҳолати дигар дорад, як роҳи дигар дорад ки дар ҳолате ки модари фарзанд мефавта, яъне ки аз дунё мегзарад. Дар ин ҳолат ҳам дар тарбияи падар мешавад фарзанд. Ва боз як ҳолати дигар дорад ки ана ҳамон фарзанд агар аз 9 сола боло шидагӣ бошад, аз 9 сола боло кишидагӣ бошад, агар фарзанд худаш бихоҳад бо ҳамроҳи падараш мондан, дар ин ҳолат қонун ба назар мегирад хоҳиши дили фарзанда ва ҳалнома мебарорад ҳар касеро ки фарзанд худаш интихоб кунад. Шарипов Зокир нависта: ака, як савол. Агар додар хизмат кардаиста бошад, акашам мебаранд ё ин ки не? Дар ҳолате ки агар 2 писар бошанд, намебарад. агар зиёда аз 2 писар бошанд, ҳақ доранд ки яку як бора 2 каса ба хизмати ҳарбӣ аз як оила даъват кунанд. Мурод нависта: Сорбон брат, ҳамин гапот конкретни боша, ҳуй мешава ё ин ки не? мода ответ битен. худованд розӣ боша бародари азиз, ман аз пеши худам ҳечи гуфта наметавонам. ҳар қарор, ҳар фармоне ки, ҳар хабари наве ки мебирояд, ман ҳамура мехонам ва ба шумо пешкаш мегардонам. ба ҳамин хотир танҳо ҷиҳата худованд худаш медонад бародар. Абу Алиев нависта: салом алейкум бародар, ҷавоб медодӣ ки агар ба Узбекистон якумда ҳуй кунанд, метавонем через Узбекистон ба Қирғизистон равем, баъд аз Қирғизистон ба Русия равем, мешавад? албатта ҳамин чизеро ки худат қайд кардӣ мешавад, лекин баъд аз 1 октябр бародари азиз. ба ҳамин хотир то ҳамун рӯза интизор будан дар кораи иншааллоҳ ки кушода шуд ва ба Узбекистон рафта, аз Узбекистон агар ки ба Федератсияи Россия прямой рейс шурӯъ шавад, метавонӣ аз Узбекистон бирай. ва агар ки нашава ба Россияра, ба Қирғизистон ё Қазоқистон мерай, аз уҷо парвоз, яъне ки прямой рейс ба Федератсияи Россия дар 1 ҳафта 1 маротиба муқаррар кардагиам. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар бошад дар поёни ҳамин видео ё ки дар Инстаграм равон кунед. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.